Вале 147 парванда оид ба рӯёндани маблағи қарз, 147 парванда баррасӣ шудааст дар суди олӣ, ҳам марҷиҳои якум, ҳам марҷиҳои кассатсионӣ, назоратӣ. 52 парванда дар бораи беэътибор донистани шартномаҳо, 9 парванда дар бораи эътироф намудани ҳуқуқи моликият, 128 парванда дар бораи беэътибор донистани санадҳои ғайримеъёрии мақомоти давлатӣ, мақомоти ҳокимияти маҳаллӣ ва мақомотҳои дигар. 128 парванда баррасӣ кардааст, аз ҷумла дар ҳамин ҷо вобаста бо анамун қарорҳои ҳокимияти иҷроия. 47 парванда вобаста ба баҳси замин, 47 парванда, 5 парванда оиди бартараф намудани монеагӣ, 10 парванда дар бораи чӣ мешкил, 10 парванда дар бораи ёдии маблағи андоз, 7 дигар намуди дараҷаҳои парвандаҳо баррасӣ кардааст, ки ва ғайро баррасӣ карда шудааст.